кӯдакону наврасони тоҷик акнун метавонанд мустақилона киштиҳои зериобӣ, ракета ва роботу дастгоҳҳои дигари ғайриоддӣ бисозанд. бо чунин нақша нахустин мактаби роботсозӣ ва муҳандисӣ дар тоҷикистон кӯдаконро ба давраҳои махсуси омӯзиши техникаи роботсозӣ даъват мекунад. ин мактаб дар доираи як созишнома миёни созмони ҷамъиятии империяи дониш ва мактаби муҳандисии роботсозии шаҳри Москав дар Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. кӯдакони мо аллакай медонанд ки ин роботҳо чӣ хел кор мекунанд. мо бо кӯдакон робот табиб месозем ки эҳтимол дар оянда ҷои ҳамшираҳои шафқатро мегиранд ва дар мавзеъҳои масалан барои сиҳати хатарнок онҳо метавонанд истифода шаванд. мо роботи пулисро месозем. ӯ метавонад дар миёни як оммаи бузург ҷинояткорро пайдо ва безарар кунад. яъне роботҳо дар ҳар сурат дар оянда вориди зиндагии мо мешаванд ва мо кӯдаконро бояд ба ин ҷаҳон омода кунем. По роботам, по инжинирингу, да, это будет даст колоссальный результат. Радмир Эльдарович, это наш гость. дар давраҳои омӯзиши техникаи роботсозӣ кӯдакон дарсҳои физикаву математика, технология, биологияро на дар алоҳидагӣ, балки муштарак ва дар амал бо иҷрои ягон кор меомӯзанд. Проект школы инжиниринга и робототехники меня заинтересовал еще полгода назад. ҳанӯз ним соли пеш мактаби муҳандисӣ ва роботсозӣ дар берун аз Тоҷикистон диққати маро ҷалб карда буд ва ман тасмим гирифтам ки онро ба маркази таълимии худамон низ ворид созам, зеро мехостам кӯдакони мо, кӯдакони Тоҷикистон тавонанд на танҳо дар муассисаҳои варзишӣ рушд кунанд ва забонҳои гуногун омӯзанд, балки дар соҳаи илм низ ки ба физика, математика, химия вобастагӣ дорад рушд кунанд. И у наших детей появится возможность не только Назира Бекназарова, ки тавассути эълон аз таъсисёбии мактаби роботсозӣ огоҳ шудааст, мегӯяд аллакай писари 7-солаашро ба он номнавис кардааст. Ну вот мой сын 7 лет, он дома у меня очень любит. ӯ ба роботсозӣ хеле шавқ дорад. Дар хона аз бозии лего роботҳои хуб месозад. вақте ман ин эълонро дидам, фикр кардам ки ин ҳамон чизест ки барои мо зарур аст. ӯ дар рӯзи аввали санҷиши ин барнома ширкат кард ва хушҳол буд. фикр мекунам дар асри технологияҳои муосир чунин барномаҳои омӯзишӣ хеле муҳиманд. И вот мы записались на мастер-класс. муассисони лоиҳаи мактаби роботсозӣ ва муҳандисӣ бовар доранд аввалин таҷрибаи омӯзиши роботҳо дар Тоҷикистон муваффақ хоҳад шуд. ихтирокорони ҷавони тоҷик ки теъдодашон беш аз 200 нафар гуфта мешавад, ғолибан аз рӯи коғаз мондани нақшаву заҳматҳои чандсолаи худ ва набуди шароити хуб барои ихтирокорӣ шиква мекунанд, ки ин маъмулан боиси дилсардии онҳо мешавад.